сарвари давлат бинои нави вазорати адлияро ифтитоҳ намуданд. озодии қариб 4000 маҳбус аз 12 зиндону боздоштгоҳ. дар 6 моҳ наздик 2000 ҳолати вайронкунии қоидаҳои истифодаи нерӯи барқ ошкор гардид. ошкор гардидани маҳсулоти ғайристандартӣ дар озмоишгоҳҳои тоҷикстандарт. сафари кории ҳайати вилояти суғд ба музофоти шенси ва шаҳри шанхайи ҷумҳурии мардумии чин. сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти лоиқширалӣ ва бозид аз вазъи соҳаи кишоварзӣ. огоҳӣ аз 15 то 18 июли соли равон дар тоҷикистон баландшавии ҳарорати ҳаво пешгӯӣ мешавад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар ноҳияи исмоилии сомонии пойтахт бинои нави вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистонро ифтитоҳ намуданд. иншоот аз ду қисм иборат буда дар бинои якум ҳуҷраҳои кории роҳбарият, воҳидҳои сохторӣ, маркази қабули шаҳрвандон, толорҳои маҷлисӣ, машваратӣ, китобхона, ҳуҷраҳои хизматӣ, компютерӣ, видеоконференсия ва мисли инҳо ҷойгир карда шудааст. дар маҷмӯъ дар бинои нав инфраструктураи зарурӣ барои фаъолияти самараноки кормандони мақомоти адлия муҳайё гардидааст. аз ҷумла толори калони маҷлисӣ бо 500 ҷойи нишаст, толори хурди маҷлисӣ барои 140 нафар ва 7 толори машваратӣ ҳар кадом бо 40 ҷой омода шудааст. маркази қабули шаҳрвандон, китобхона, бойгонӣ, синфхонаҳои компютерӣ, типография, ҳуҷраҳои видеоконференсия, сервер, ошхона, анборҳо, толори машқ бо таҷҳизоти варзишӣ, ҳуҷраҳои таҷҳизоти зидди сӯхтор аз ҳуҷраҳои техникии вазорат маҳсуб меёбанд. бо бунёди бинои нави вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон якчанд идораи зерсохтори вазорат низ дар ин ҷо ҷойгир карда шуд. иншооти нави вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон дар доираи сиёсати созандагии роҳбари олии кишвар ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёд гардидааст. бар асоси қонуни нави авф ки чанде пеш қабул шуд, боз наздик 4000 нафар аз ҷумла 126 ноболиғ ва 53 зан аз чанд муассисаҳои ислоҳӣ озод шуданд. ин зиндониён аз маҳбасҳои шаҳри душанбе, ваҳдат, хуҷанд, истарафшан ва хорух ба озодӣ баромаданд. бояд ёдовар шуд ки қонун дар бораи авф санаи 16 июни соли равонро вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии тоҷикистон қабул карданд. ҳамон рӯз он аз тарафи роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон имзо шуд ва тибқи он давоми 2 моҳ 18038 маҳкум шуда ки аксарашон дар зиндон адои ҷазо мекунанд, ба озодӣ мебароянд ва ё муҳлати ҷазояшон кам карда мешавад. хабар медиҳад Азия плюс. агентии назоратии давлатии энергетикии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз ошкор гардидани 1750 ҳолати вайронкунии қоидаҳои истифодаи нерӯи барқ дар кишвар дар 6 моҳаи аввали соли равон иттилоъ дод. директори агентии назоратии давлатии энергетикии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон сорбон холмаҳмадзода дар нишасти матбуотӣ ба намояндагони васоити ахбори оммаи кишвар иттилоъ дод ки 1750 ҳолати вайронкунии қоидаҳои истифодаи нерӯи барқ дар мамлакат дар нимсолаи якуми соли 2026 дар натиҷаи чорабиниҳои муштарак бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва санҷишҳои мустақилонаи агентии назоратии давлатии энергетикии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ошкор гардидааст. сорбон холмаҳмадзода афзуд ки ҳаҷми умумии нерӯи барқи ғайриқонунӣ истифодашуда зиёда аз 21 миллион киловатт-соатро ташкил дода, зарари расонида ба давлат беш аз 24 миллион сомонӣ арзёбӣ мегардад. гуфта шуд ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта ҳаҷми нерӯи барқи ошкоргардидаи ғайриқонунӣ истифодашуда наздик 11 миллион киловатт-соат ва маблағи зарар наздик 15 миллион сомониро ташкил медиҳад. ин бозгӯии фаъолияти самаранок ва пурмаҳсули кормандону мутахассисони агентии назоратии давлатии энергетикии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон арзёбӣ мегардад. хабар медиҳад Амид Ховар.
агентии стандартизация, метрология, сертификация ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар нимсолаи аввали соли равон дар озмоишгоҳи дастгоҳи марказӣ ва озмоишгоҳҳои минтақавӣ чанд ҳолат ва намунаи маҳсулотро аз ташхис гузаронидааст. гуфта шуд ки дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ 120 намунаи маҳсулоти ғайристандартӣ дар озмоишгоҳҳои агентӣ ошкор гардид ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2025 91 ҳолат зиёд мебошад. иттилоъ дода шуд ки дар 6 моҳи соли 2026 зиёд аз 1 миллион килограмм маҳсулоти гуногуни пасtsифат ба қайд гирифта шудааст ки ба талабот ҷавобгӯ набуданд. дар озмоишгоҳи ташхиси маҳсулоти хӯрокворӣ, сифат ва бехатарӣ аз ҷумла наздик 3600 килограмм маҳсулоти гӯшти, зиёд аз 54 000 килограмм равғани растанӣ, 91500 килограмм урд, наздик 14 000 килограмм маҳсулоти ғалладонагӣ, зиёд аз 30 000 килограмм консерва ва 1306 литр нӯшокоҳои спиртӣ, наздик 3,5 литр нӯшокоҳои ғайриспиртӣ, қариб 5000 килограмм маҳсулоти қаннодӣ, наздики 56 000 килограмм намак ва дигар маҳсулот ғайристандартӣ дониста шуданд. мутобиқи тартиби муқаррар гардида нисбат ба воридкунандагони ин маҳсулот тадбирҳои маъмурӣ андешида шуданд, иброз намуд Малоҳат Рустамзода, муовини директори агентии стандартизация, метрология, сертификация ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳамчунин иттилоъ дода шуд ки дар ин давра аз ҷониби соҳибкорон 619 409 килограмм маҳсулоти гуногуни хӯрокворӣ ки муҳлати истеъмолашон гузаштааст ба анборҳои нигоҳдории агентӣ супорида шуданд. ҳайати вилояти суғди ҷумҳурии Тоҷикистон бо роҳбарии раиси вилояти суғд Раҷаб Аҳмадзода ба ҷумҳурии мардуми Чин сафар кард. дар доираи сафари намояндагони вилояти суғд ба ҷумҳурии мардуми Чин мулоқоти раиси вилояти суғд Раҷаб Аҳмадзода бо губернатори музофоти Шенси Ҷаоган баргузор гардид. Ҷаоган ҳайати бонуфузи вилояти суғдро ки ҷиҳати амалисозии дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дар доираи созишномаи бародаршаҳрӣ миёни вилояти суғди ҷумҳурии Тоҷикистон ва музофоти Шенсии ҷумҳурии мардуми Чин ба ин минтақа ташриф оварданд, хайрамақдам гуфта изҳори умед кард ки ин сафар барои густариши ҳамкориҳои гуногун ҷабҳа миёни ду минтақаи калони саноативу кишоварзӣ мусоидат мекунад. ба таъкиди губернатор, музофоти Шенсӣ имрӯз дар соҳаи мошинсозӣ, истеҳсоли чипҳои электронӣ, мавод аз металлҳои нодир, роҳандозии технологияҳои муосири парвариши маҳсулоти кишоварзӣ, нафту маҳсулоти нафтӣ, тилло, маводи кимиёвӣ, саноати сабук, коркарди пӯст ва илму маориф аз пешсафон буда имрӯз дар донишгоҳҳои ин музофот шумораи зиёди ҷавонони тоҷик ба илмомӯзӣ машғул ҳастанд. дар ҷараёни мулоқот раиси вилояти суғд Раҷаб Аҳмадзода ба губернатори музофоти Шенсӣ барои пазирои гарм изҳори сипос намуда таъкид дошт ки рушди муносибатҳои дипломатию иқтисодӣ миёни ду кишвари дӯсту ҳамҷавор имрӯз дар сатҳи баланд қарор дошта, пеш аз ҳама аз сиёсати хиратмандонаи сарони ду кишвар, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии мардуми Чин муҳтарам Си Ҷинпин сарчашма мегирад. омӯзиши таҷрибаи бои музофоти Шенсӣ дар самтҳои гуногун аз ҷумла саноати кӯҳӣ ва сабук, соҳаи мошинсозӣ, сайёҳӣ, маҳсулоти сохтмонӣ, энергетика, роҳу инфрасохтор, технологияҳои рақамӣ, кишоварзию боғдорӣ, дастрасӣ ба техникаҳои муосири хоҷагии қишлоқ ва омӯзиши кадрҳои соҳибтаҷриба ҳадафи асосии ҳамкориҳои тарафайнро ташкил медиҳад. таҷрибаи дар зери плёнка парвариш намудани тарбуз дар хоҷагии деҳқонӣ Маҳмадрасули ҷамоати деҳотӣ Лоиқшералӣ чанд сол боз натиҷаи хуб ба бор меорад. соли ҷорӣ низ деҳқонон ин таҷрибаро идома медиҳанд ва таврезими сафари кории раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба ҷамоати деҳоти Лоиқшералӣ гуфта шуд, ин таҷриба дар бисёр хоҷагиҳои деҳқонӣ мавриди истифода қарор гирифтааст ва тирамоҳ ҳосили тарбуз ва дигар полезиҳо бевосита дар канори майдонҳои кишт ба харидорон
пешкаш карда мешавад. таҷрибаи дигаре ки дар хоҷагии деҳқонии сомониён аз он кор гирифтанд, обёрии қатрагии майдони кишти помидор аст. дар 2.5 гектар қитъаи помидор ки бо ин усул обёрӣ карда ғизо дода мешавад, нашъунамои он хуб аст. ҷолиби зикр аст ки барои ин кор аз барқи панелҳои офтобӣ истифода карда мешавад. дар ин сафари корӣ ҳамчунин дар ҳашари ҷамъоварии ҳосили картошка дар хоҷагии деҳқонии Андар раиси шаҳри Панҷакент иштирок карда ба заҳмати деҳқонон ки аз ин зироат ҳосили фаровон ба даст оварданд баҳои баланд дода шуд. аз санаи 15 то 18 июли соли ҷорӣ дар мамлакат баландшавии ҳарорати ҳаво пешгӯӣ шуда аз 33 то 46 дараҷа гарм мешавад. дар ин хусус Амид Ховар ба истинод ба агентии обу ҳавошиносии мамлакат хабар медиҳад. тибқи иттилои манбаъ аз 15 то 18 июл дар ноҳияҳои водигӣ аз 41 то 46 дараҷа гарм, дар ноҳияҳои доманакӯҳию кӯҳӣ аз 33 то 38 дараҷа гарм ва дар ноҳияи дарвози вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз 39 то 41 дараҷа гармӣ дар назар дошта шудааст. инчунин бо сабаби баландшавии ҳаво дар ноҳияҳои доманакӯҳию кӯҳии тобии ҷумҳурӣ, вилояти Суғд ва ноҳияҳои ғарбии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон омадани селҳои пиряхӣ пешгӯӣ мешавад. дар робита ба баланд шудани ҳарорати ҳаво дар ҳавзаҳои дарёҳои Панҷ, Зарафшон ва Бахш баландшавии сатҳи об дар назар аст. ба шаҳрвандон тавсия дода мешавад ки дар ин рӯзҳо аз соати 11 то 16 дар кӯча сайру гаштро кам намоянд. нӯшидани таоми моеъ ва об, нӯшокиҳои мевагӣ ва афшура тавсия дода мешавад. аз нӯшидани нӯшокиҳои ширин ва спиртӣ бояд худдорӣ намуд. табибон дар чунин рӯзҳо ба сокинони кишвар тавсия медиҳанд ки бояд либоси сабуки аз матои табиӣ дӯхташуда пӯшанд. модарон бояд ҳангоми дарунравӣ ва сироятҳои шадиди вирусӣ респираторӣ ба кӯдакон об ва нӯшокиҳои зиёд нӯшонанд. зеро дар ҳолати беморӣ ҳангоми қайдкунӣ ё дарунравӣ кӯдакон оби баданашонро зиёд талаф медиҳанд ки ин метавонад боиси камобшавии организм гардад. давоми чанд соли охир бо тағйирёбии иқлим мавҷҳои шадиди гармо ва ҳарорати баланд барои саломатии қишрҳои осибпазири аҳолӣ, хусусан пиронсолон, занҳои ҳомила ва шахсоне ки дорои бемориҳои музмин мебошанд, таҳдиди ҷиддӣ эҷод менамояд. аз ин рӯ аз таъсири бевоситаи гармии офтоб худро дур нигоҳ доред. дар хона вақти худро бештар дар ҳуҷраи салқин гузаронед. агар шахс дар худ аломатҳои сарчархзанӣ, заифӣ, ташвиш, ташнагии шадид ва ё дарди сар ҳис кунад, бояд ҳарчи зудтар ба корманди тиббии маҳаллии зист ё ба ёрии таҷилӣ муроҷиат намояд.